ассалому алайкум занҳо ва бонувони азиз. Ҳамаи шумо як компанияи Faberlic ба кор даъват мекунад. Агар ки шумо хоҳед дар хона шиштан бо тариқи телефон, интернет аз 100 сомонӣ то 5000 сомония пул кор кунед, ин ҳамин номерои болои экранда марҳамат нависед, боз комментарияда закрепит мекунам. Иним хел хонада мешинеду дар пеши фарзандҳои худатон кор мекунед, пули худатонро меёбед. Агар ба шумо шавқовар бошад ин кор, интересни бошад, ҳамин номерро нависед, боз ин зан шумоя регистратсия мекунад, шумо 20% мешавед сразу, ҳама чиз барои шумо 20% скидка мешавад. Агар ягон чиз заказ карданам хоҳед, ҳамин номерро нависед. ҳама чизи компанияи Faberlic босифат ҳастанд. ҳама чизошон беҳад качествени хушрӯй. ҳама чиз дорад компанияи Faberlic. Косметикаҳои нағз дорад, духиҳои беҳад хушрӯ дорад, средствоаш да гап нестай, беҳад хушрӯй средствоаш. Барои ҷомашӯӣ чизҳо дорад, духиҳош беҳад бӯҳошон нағзу хушрӯанд. Барои мардон чизҳо дорад. Барои кӯдакҳои худатон хоҳед заказ кардан, ҳамаша ин номерро нависед. Ин апай мо ҳамаша бо барои шумо мефаҳмонад. Ба ҳаматон барор. Салому алайкум дӯстони азизам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳаматон хуб ҳастед. Имрӯза влога оғоз мекунам духтаро аз хона. имрӯз ҳамихел хушаманам ва хусурам барои Микаилҷона тӯҳфа харидан. 2 рӯз баъд зодрӯзи бачаҷони ман аст. Пешакӣ ҳамихел тӯҳфашо нахаридан, кастумбурок барои зодрӯзаш. Рости чанд бор пурсидан ки чӣ харам, чӣ харем гуфта. Ман гуфтам ҳама чӣ кӯдак дорад, ягон чӣ дар кор нест. Баъд як либоси дигарро нишон додам, гуфтам ҳамия зодрӯзаша мепӯшонам. Гуфтанд ки не, мо кастумбурукаш мехарем, да зодрӯзаш пӯшон. Баъд ҳамин рӯз рафта харида овардан. рӯзи яку якта ба якта шумода нишон медиҳам. Беҳад хушрӯча аст духтаро. инам хеле туфлича харидианша. ин якум ваи кастумбуруки Микаилҷон аст. Мо ягон бор харидагиш нестем, ин якумаш. ин хел туфлича гирифтианша. беҳад хушрӯча аст. инҷа дар размери 21 мепӯшад Микаилҷон. Ман гуфтам размери 21 харед ва размери 21 да инҷа ба ҷое ки калон бошад майда будай. Якта размери 22 пӯшондиам, да почаш нашидай. Баъд ҳамихел яктаи дигар 21 гирифтиам. ҳаминаш чени почаш камтарак калонӣ мекунад. авозе ки пӯшад бо солҳои дигар бо мешавад, бо мепӯшад, бо ягон ҷо гармиёда ки рафт калон мешавад кӯдак тез. Барои ҳамин ҳарчи тунистем як размер ҳамихел калон гирифтем чизоша. ино буданд туфличаакош духтаро. ана инай духтаро кастумбуруки бачаҷони ман. Бинен чӣ хел бениҳоят хушрӯчаяй. Рости камерада он қадар нишон наметиҳад хушрӯкиша ай пеш. ҳамихел хушрӯе ки аст. Якум бор ман ҳамихел майдачаако кӯдакакодали хел кастумбурук пӯшондам, дидам ба чашмони худам ва беҳад ба ман махқул шуд. мехостам ҳамихел бачаҷонам кастумбурук дошта бошад. иншалло ки соҳиби кастумбурукам шуд. аку да зодрӯзаш нев гуфтем ягон вақт баъд мехаремша ки ҳамин бобо бибиш ҳамихел кастумбурук гирифтанша. хай зодрӯзаш мешавад. иншалло ки мепӯшонам. боз хушрӯ мебинед да танаш. худамон пӯшондем ченаки танашай. камтар бурукаш калонак будаю ва як камтар майда мекунем. тамом дигар ҳамаш соз. инҷа да бо яктаи дигар ҳамихел куртаи сафед гирифтанша. ин бабучкаш будай. ин бабучка ҳамин бачаи қайсинглам будай. ин хушрӯ не. яктаи дигар худамон дорем ва я истифода мебарем. ана мино будан кастумбуруки бачаҷони ман. шаҳбачаи ман ҳамихел чизош тайёр шуд. иншалло ки 2 рӯзи дигар мондай барои зодрӯзаша. боз барои шумо сиёмка мекунам, мепартоям дар каналам. интизор бошед духтаро. духтаро ози мо берун баромадем. бегоҳ шуда гуфтем кӯдакҳоя якдам прогулка бирорем. ҳамин
ҷада хел чизои барои солинавӣ кардагӣ будан. ҳозир ҳамашам хел куштагӣ. Як бор омадагӣ будан хуштамонамшон Қатъи Микаилҷон инҷо ҳама гирон буд, беҳад хушрӯ будак. Иҷа сурат гирифта оварда нишон додан. Ин карат омадем ки ҳамаш куштагӣ, ягон ташгирён нест. Уже соли нав ки тамом шудай, ҳама як куштиян. Ба фикрам иноям мегиранд инҷа. Дар ин тараф бошан хали 2022 кардагӣ тайёр карда мондагиянд. Ино ҳамаш светак мезадиянд. Имрӯз ҳамаш куштагӣ будай. Ба тақдири мо хостем камтарак тамошо кунем, кӯдакоя берун барорем, бубинем шаҳрро, ки дар насибамон набудай. Ҳама аллакай ҷамъ карда гирифтияну михел куштиянд. Инҷа ёлка будак духтаро бо ёлкая гуфтем биёем тамошо кунем. Микаилҷон беҳад завқ дорад ҳамин чизота. Не ки ҳамин ёлка омадем инҷа, ҳамаша канда гирифта истиянд. Бинен чӣ хел ёлкая нимаша кушода гирифтанд. Ако ҳама ина мегиранд, инҷа ёлкая бо солҳои дигар ба фикрам бозсоз мекунанд. Ҳеҷ чизам набудай. Ако духтаро мо меравем хона, ҳамиқадр кӯдакоя берун бировардем. Рости мо барои ҳамин тамошоям инҷа омадагӣ будем, ки ҳамаш куштагӣ, ҳама маҳкам. Баъд ако хона мерем, кӯдакоя ҳавои тоза гирифтанд. Шумоям ҳамроҳи мо тамошо кунед духтаро шаҳрро. Ҳозир Микаил мо михел берунда одат кардагӣ нест, аз сабабе ки мо дар уҷа фақат каласкати мегаштем. Инҷа да ками як бор да ҳуюши метем, меравад, гӯш намекунад, худша да заминон мепартоя. Барои ҳамин ай дастш фақат мегирем, мебаремша ё ки ачон карда мебарамша. Штоби ғамнатия худаша, моям ғамнатият кайласка якта дорем. Халиҷони мудаввай фақат хоб мекунад. Инаш бошад хел кам куҷа қатъи мераваду дасташа мегирам. духтаро аллакай мо ай прогулка хона омадем. Халиҷони мо ҳамин ки берун мепароӣ, сразу хобуш мебара. Дар хона хали хоб намерава. Инҷа ки омадагием, ҳаво алиш кардагӣ аст. Кӯдак нағз хоб намекунад. Шабоям рӯзоям бо худаш касал. Ҳамин мепӯшонӣ, айдари падез берун мебароӣ, сразу хобуш мебара. Беҳад ҳавои тоза кӯдак фоида дорад. ҳамин хел то чанд қае ки дар берун гарди, хали димоғ хоб меравад. Хонаям омадем, ҳолиам қариб ним соат шудагиай, намехел ховай. Ҳозир бедор мешавад, либосакошам мебарон, бо хоб меравад дальши то чанд қая кай ки худаш бихеза. Дар инҷа бо шумо мо хайру хуш мекунем духтаро. Ба ҳаматон хайр, худо нигаҳбонатон бошад. Влогҳои моя интизор бошед. То влогҳои оянда боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.